Салом алейкум, дӯстони азиз. Барои сомон таҷмикс главни мошенники асри 21 конкурс мезгарон. рӯзи бозиша мемонд, билетоша мефурӯхт, эфира удалит мекард, мардума фаҳм мекард ки канали мара маҳкам кардем. Ранги дигар блогерое ки ҳози фаҳм кардесан мардума, блогерое ки конкурс мезгаронанд. сомон ҳози нобутай, ман намедонам дар биҷоя. 3 ҳафта пеш ман қадиш алоқада будам. Кам-кам пули мардума бармегардонд, аз пони худ нобудай. охирон бор гуфта буд ки ҳисобқуфаи ман ютуб нобуд мешавад. Ман гуфтам пули мардума ту чӣ хел бармегардонӣ? телефонам даврон кушт. ҷабр дидо. Барем ариза бинависем. Дар як рӯз 40-50 нафар барои сомон мара занг мезанед. Ман намедонам сомон дар гиҷо аст. дина як бародар занг зад ки сомона қабидагиам. но ман 100% намедонам дар гиҷо аст. главни мошенники тоҷико. Намедонам, дӯстони азиз. барем аризааш бинависем. ай ҳамада хубаш. сомон просто фан кард шуморо. э мардуми ғариби тоҷик. миллионҳо сомона ҷамъ карда просто ютуб биромад. тамом. сомон дар озодиай. но мо аниқш мекунем.